ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Тобови ҷангори вазни сабуки UFC Пэди Пимблейд боварӣ дорад ки рақиби худ Майкл Чендлерро фавран шикаст медиҳад. Биёед суханҳои Пимблейдро гӯш мекунем. вақте ки ба ман муҳорибаи 5 раунда пешниҳод карданд, онҳо боварӣ надоштанд ки ман барои он розӣ мешавам. Аммо аз сабабе ки ман ӯро дар давоми 2 раунд фавран шикаст медиҳам, фарқ надорад ки дар ин муҳориба чанд раунд аст. рӯзи 12 апрел ҳама интизори ғалабаи фаврӣ шуда метавонед, гуфтааст Пимблейд. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Пэди Пимблейд ва Майкл Чендлер аллакай рӯзи 12 апрел дар турнири UFC 314 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир шуда муҳорибаи 5 раунда хоҳад шуд. ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба ки ғолиб шуда метавонед фикрҳои худро нависед. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ акай Ғулом ва акай Умедро тавсия медиҳем. Салом алейкум ба халқи муҳоҷир. Ирӯз 3 ноябри 2025 на мардум ай граница бромадан. Салом алейкум ба ҳамаи муҳоҷирон, ба акай Умед, акай Ғулом, раҳмат ба ҳамён ки моро зуда расондан ва граница дошта овардан. Ягон камбудитон шид бачаҳо ина доште надоште аксарияти дамиҷа дакме. Ҳама саб ҳама шу рафт омад бе ягон камбуди зод салом рафтем айна. чемпиони пешинаи Беллатор дар 2 вазн Патрисио Питбул Фрейро нақшаи ҷангиашро зидди Яир Родригес гуфт: муҳориба бо Яир Родригес бо эҳтимоли калон ба ман дар рейтинг мавқеи хуб дода метавонад. барои ҳамин агар ки ман баромади дар ҳақиқат хуб нишон дода тавонам, ман боварӣ дорам ки барои камарбанд меҷангум. Яир Родригес ҷангори хуб ва хеле чолок аст, лекин ман аз ӯ дида хеле зуртарам. ман ба ӯ фишор мекунам, ӯро ба замин меафтонам ва дар он ҷо ӯро мешиканам. ҳамаи кор ана ҳамин гуна мешавад. ҳамаи одамон корҳои мекардагии ҷангори ҳаматарафа ва беҳтарин ҷангори вазни ним сабук дар сайёраро мебинанд, гуфтааст Питбул. ва дӯстон, муҳорибаи Питбул зидди Родригес низ дар турнири UFC 314 рӯзи 12 апрел баргузор мегардад ва барои Питбул ин дебют дар UFC хоҳад шуд. ва агар ки ӯ дар ин муҳориба ғалабаи дурахшон ба даст оварда тавонад, пас ӯ дар ҳақиқат яке аз довталабон барои камарбанд шуда метавонад. чемпиони бебохти пешинаи UFC Илия Топурия боварӣ дорад ки муҳорибаи навбатии ӯ дар вазни сабук барои камарбанд хоҳад шуд. ман намедонам ки рақиби навбатии ман кӣ мешавад. ягона чизе ки ман медонам, UFC ба ман ваъда доданд ки муҳорибаи навбатии ман барои камарбанди вазни сабук мешавад. ин чизро ба ман ҳамон вақт ваъда доданд ки ман камарбанди вазни ним сабукро озод кардам. барои ҳамин акнун ман барои камарбанди вазни сабук меҷангам. ман метонистам ки дигар гуна рафтор кунам. масалан, интизор мешудам то он вақте ки ба ман шартнома равон намекарданд ва баъд камарбанди худро озод мекардам. лекин ман ба роҳбарони UFC бовар мекунам, чунки онҳо ҳамаи ваъдаҳои худро иҷро мекунанд, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, бояд гуфт ки то ҳол UFC рақиби аввалини Топурияро дар вазни сабук эълон кардагӣ нестанд. ҳамчунин рақиби навбатии чемпион Ислам Махачев низ муайян шудагӣ нест. чӣ гуна ки мебинем аз рӯи суханони худи Илия Топурия, UFC ба ӯ муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук ваъда доданд. лекин дӯстон, чӣ гуна ки мо шумо медонем, UFC на ҳама вақт дар ваъдаҳои худ меистанд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.